боздошти ду хабарнигор бо дастони баста ва намоишкорона бурдани онҳо ба самти мошин Москваро асабонӣ кард, ки сафири Озарбойҷонро ба вазорати корҳои хориҷии Русия хонданд. ба ӯ гуфтанд, ки ҳукумат аз амалкардҳои ғайридӯстона ва боздошти ғайриқонунии хабарнигорони рус сахт норозист. мақомоти Озарбойҷон мегӯянд, Игор Картавих, мудири дафтар, ва Евгений Белоусов, кормандони хадамоти федералии амнияти Русия ҳастанд ва субҳи рӯзи 30 июн дастгир шуданд. дертар як хабарнигори дигарро, ки барои шабакаҳои Русия кор мекард, низ дастгир карданд. боздошти шаҳрвандони Русия баъди он сурат гирифт, ки рӯзи 27 июн маъмурони хадамоти федералии амнияти Русия 6 нафар аз озаритаборонро дар шаҳри Екатеринбург дастгир карданд. дар ҷараёни амалиёт ду бародар Ҳусейн Сафаров ва Зиёуддин Сафаров ба ҳалокат расиданд. мақомоти Русия гуфтанд, ки ҳамаи ин афрод шаҳрвандони кишвар ҳастанд ва яке ба сабаби аз кор мондани дилаш фавтида аст. аҳли хонаводаашон гуфтанд, ки ин бародарон аз зарби латукубу шиканҷа ҷон бохтанд. ба қавли мақомоти Русия, боздоштшудагон ба қатлҳои фармоишии солҳои гузашта муттаҳам мешаванд. ҳукумати Озарбойҷон баъди ин амалиёт мақомоти интизомии Русияро ба қатли ҳадафмандонаи озариҳо муттаҳам кард. ба дипломатҳои рус расман номаи эътирозӣ дод ва барномаҳои фарҳангии Русия дар Озарбойҷон лағв шуд. дар Озарбойҷон ин нигаронӣ ҳаст, ки мумкин аст аҳволи озариҳо дар Русия аз ин ҳам бадтар шавад. این خبری نو نیست. این کار از پیش بود. در 30 سال اخیر وضع از این هم بدتر بود. سالهای 90 مردم را اخراج میکردند. ما حالا درباره کشتار و حمله و وحشیگری ها صحبت میکنیم. پیشتر از این هم بدتر بود. حالا برای من این مسئله مهم است که آیا بعد این اخراج آذری ها و راندن آنها از روسیه به کشورشان آغاز می شود یا نه؟ идеи аз таҳлилгарон мегӯянд, ки таъқиби озаритаборон дар Русия яке дигар аз маъракаҳои ҳадафмандонаи мақомоти интизомии кишвар аст, ки сари чанд вақт бо мардумони кишварҳои дигари шӯравии собиқ анҷом медиҳанд. اول از گروه های سازمان یافته جنایی چشن‌تبارها را دشمن می‌گفتند. پیش از این اگر در یاد داشته باشید، ازبک و تاجیک و قرغیزها را نام می‌بردند که گویا به روسیه به جان برابر اجازه نمی‌دادند که زندگی و پیشرفت کند. حالا اکنون گروه های جنایی آذری‌ها شدند. حالا بسیار می‌شنوم که گویا همه جامعه آذری تباران جنایتکار هستند. اینجا معلوم است، یعنی می‌خواهند با جنایتکار نامیدن آنها را بدنام کنند. дар пасманзари ин моҷаро парлумони Озарбойҷон аз ширкат дар як нишасти муштарак бо вакилони парлумони Русия даст кашид. сафари муовини нахуствазири Русия ба Бокуро ҳам лағв карданд. Кремл ин қарорҳои Озарбойҷонро таассуфангез номид. робитаҳои Русия ва Озарбойҷон аз солҳои гузашта ба сардӣ гароид ва бахусус баъди он ки Озарбойҷон Русияро ба сарнагур кардани як ҳавопаймои мусофирбар муттаҳам кард. дар натиҷаи суқути ҳавопаймои озарӣ дар моҳи декабр 38 нафар ҷон доданд.